дуруд дӯстони азизам. мавзӯе ки имрӯз мо роҷеъ ба он суҳбат мекунем, 5 роҳи фаъолшавии системаи асаб ва 5 роҳи заифшавии системаи асаб. яъне инсон бо 5 роҳ метавонад системаи асабро фаъол кунад, беҳтар кунад ва 5 роҳи дигаре мавҷуд аст ки боиси заифшавии системаи асаб ва нофаъолшавии он мегардад. кадом роҳҳое вуҷуд дорад ки боиси фаъолшавии системаи асаб мегардад? якум, мутолиа ва омӯзиш. мутолиа ва омӯзиш ин ҳарду амали хуб ҳастанд барои системаи асаб, зеро боиси фаъолшавии нейронҳо ё ин ки ҳуҷайраҳои асаб мегардад. дуюм, варзиш, зеро варзиш гардиши хунро дар бадан хуб карда боиси сероксигенӣ ба майнаи сар ва кифоягии он ба нейронҳо мегардад. сеюм, ғизои солим. ғизои солим, меваҷот ва сабзавот хотира ва диққатро дар шахс беҳ месозад. ва чорум, ҳалли масъалаҳо, бозии шоҳмот, ҳалли масъалаҳои математика, ҳалли масъалаҳои физика ва дигар бозиҳои яъне судоку дигар инҳо метавонанд ки системаи асобро фаъол кунанд ва қобилияти зеҳнию ҳозирҷавобии шахсро боло бардоранд. панҷум роҳи фаъолшавии системаи асаб ин муошират, забономӯзӣ, эҷодкорӣ. зеро муоширату омӯзиш ва эҷодкорӣ қобилияти асабро бо маротиб беҳ месозанд. инҳо 5 роҳе буданд ки боиси фаъолшавии системаи асаб мегардад. акнун 5 роҳе ки боиси заифшавии системаи асаб мегардад, яъне ки 5 амали дигаре вуҷуд дорад ки боиси заифшавии системаи асаб мегардад. инҳо кадомоянд? якум, бекорию танбалӣ. агар магз сар кам истифода шавад, хотираи инсон паст мешавад, яъне нейронҳо фаъолиятшон суст мешаванд, хотироти инсон низ заиф мешавад. дуюм, хоби нокифоя, зеро диққатнокии шахсро коҳиш медиҳад, ин ба асаб вобастагӣ дорад. сеюм, асабоният ва изтироб метавонад ки кори ҳуҷайраи асабро, яъне ки нейронҳоро паст созад. ва чорум, сабаби заифшавии системаи асаб ин ғизои носолим, масалан ғизоҳои тезтайёр, ғизоҳои аз ҳад ширин ва ғайра ба системаи асаб осеби бад мерасонанд, махсусан ба рагҳои мағзи сар. панҷумро, тамошоё ва ё ки истифодаи зиёди смартфон, телефон, диққатнокӣ ва қобилияти кории мағзи сарро коҳиш медиҳад. дӯстони азиз, инҳо 5 роҳе буданд ки боиси фаъолшавии системаи асаб ва 5 роҳе ки боиси заифшавии системаи асаб мегардад. агар навори мо барои шумо писанд омад, ҳатман лайк, комментария ва пешниҳод ва мавзӯе ки барои шумо писанд аст ҳатман нависед. мо ба инобат мегирем ва бо хоҳиши шумо ҳар як мавзӯе ки лозим аст мо мавод омода мекунем ва пешниҳоди шумо мекунем. хайр дӯстони азиз, то мавзӯъҳои дигар.